тоҷикистон тасмим дорад дар 3 соли ояндаи 2019-2021 ҳудуди 800 миллион доллари амрикоӣ аз созмонҳои молиявии байналмилалӣ қарз бигирад. ин тарҳи барнома ва дурнамои қарзгирии ҳукумати тоҷикистон аст ки ахиран аз сӯи вакилони парлумони тоҷикистон ба тасвиб расид. ин қарзҳо асон барои амалӣ шудани барномаҳои иқтисодӣ махсусан дар бахши энергетика ва бунёди роҳу корхонаҳо ихтисос дода хоҳад шуд. қарзҳои ҷалб шуда имтиёзнок буда давраи дарозмуддат яъне аз 20 то 40 солро дар бар гирифта меъёри фоизи хизматрасонии онҳо аз 0,75 то 2% соланаро дар бар мегирад. давраҳои имтиёзнокӣ барои амалӣ намудани лоиҳаҳо вобаста ба баргардондани қарзҳои асосӣ аз 5 то 20 солро дар бар мегирад. ҳадаф аз таҳияи тарҳи барномаи қарзгирӣ барои 3 соли баъдиро вазири молияи тоҷикистон танзими раванди ҷалби қарзи беруна, таъмини истифодаи босамари сармояи ҷалбшуда унвон кард. ин санад аз 75 тарҳи қарзи амалкунанда ва 67 созишномаи қарзӣ иборат аст. дар маҷмӯъ ҷалби сармояи хориҷӣ барои татбиқи лоиҳаҳои дар боло зикр гардида ки авторитетноки баланд доранд барои рушди мутааddид иқтисодиёти ҷумҳурии тоҷикистон мусоидат хоҳад кард. таи солҳои охир чӣ қадр ба ҳамагон маълум аст, бо саъю кӯшиши пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои таҷдиди сохтори қарз, инчунин рушди устувори иқтисодиёти мамлакат вазъи қарзи берунӣ дар кишвар беҳтар гардид. ҳаҷми умумии қарзи давлатии тоҷикистон то 1 октябри соли 2018 $3.5 миллиард доллари амрикоӣ ва ё 48.9% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад ки аз он ҳам қарзи беруна $2.8 миллиард доллар ва қарзи дохилӣ $6.8 миллиард сомонӣ ва ё $723.3 миллион доллари амрикоиро ташкил медиҳад. тоҷикистон дар 9 моҳи соли ҷорӣ барои пардохти қарзи беруна $170.6 миллион доллари амрикоӣ ихтисос додааст.